ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен ва дӯстони азиз мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Кӯд 3 рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин шудаga иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед. Дастгиришон пешраи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашон мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешраи мост. Лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. салому алейкум бачаҳо. чӣ хеле нағзен дурусте? худои таоло қиёд боша, сарбуландо боша. лайка чиқирта қиёд наркор. лайк меша намеша? лайк меша намеша? шерои нар лайк мешава ё ки намешава? марҳамат кунед, ҳамин бобира гапша гӯш кунед, лайкҳоро бизанед. дӯстони азиз, грузисавои ана Fiat Ducato ҳастай. Ducato соли баромадаш 2008 солай. Объем мотораш 2,10 литр дар ҳолати хуби техникаи коробкаш, механикаи сӯзишфураш дизел. Мошин дӯстони азиз қарда дар Федератсияи Россия, городи Москва, метро Щелковская. Нарша 650,000 рубли рус мешавад дӯстони азиз. мушкилиш ҳамия ки мисол ана сеим скорост хулосан намеро бардон азиз. сеим скорост яхе меқапа ябо намеқапа, хеле мушкил дорад. номери WhatsApp-аш монага аз 650,000 рубл 100,000 рублш мисол барои ҳамин мушкилиш минус мешава 550,000 рубл нархи охириша. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед, маълумоти бештари грузаворо аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, доимин ношини фурӯши мо ВАЗ 2107 астае ки соли баромадаш 2011 солай. объем мотораш 1,6 литр. дӯстони азиз, коробкаш механик, сӯзишфураш танҳо бензин. мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошина 32,000 сомон мега, боз муомилаи хуб дорад. краскаш навай дӯстони азиз, краскадар нестае, 4 балони нав, дискош, падарка. телефона барои тамос номерҳои дастии соҳибшанд 019 23 96 96. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти бештари 0 ҳарфро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дар видеои имрӯза дӯстони азиз ҳамаш ВАЗ 2107 мисол чӣ хел ки ваъда карда будем, як навору полни мошинҳои советский мешавад. марҳамат тамошо кунед, дастгири моро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешраи мост. агар мошин доред дӯстони азиз, дар WhatsApp равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем. раҳмати калон барои дастгиритон. мегузарем ба сеюм мошини фурӯши мо дар видеои имрӯза. дӯстони азиз, сеюм мошини фурӯши мо мошини советский астаи ВАЗ 2107 молодёжный. соли баромадаш 2004 сола. объем мотораш 1,6 литр. коробка передачи мошин механикай. мошин сӯзишфураш танҳо бензин, коробкаш механик, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. краскаш кабот 4 балони 80% дорад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 20,000 сомони, боз муомилаи хуб ҳам дорад дӯстони азиз. марҳамат, касоне ки хадори конкрет бошад, номерҳои WhatsApp-и соҳибаш мондагай 501 05 44 42 номерҳои WhatsApp-и соҳибшанд. занг бизанед, аз номи канали мо Насим Теҷе ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, мошини навбатии мо ВАЗ 2107 астае, соли баромадаш 2007 солай. объем мотораш 1,7 полисейский инжектор. дӯстони азиз, коробкаш механик, сӯзишфураш танҳо бензин. мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 1 сола тонировка дорад, 4 балони нав, састани бени ҳазур. хулоса 4 балони нав, дискови простой, краска талаб нест, ҳолатиш беҳтарин. 1 сола ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рул гидравлика, музикаҳои калонкои зурдадагай. нархаш 28,000 сомони, бо савдои хуб ҳам мешавад дӯстони азиз. савдо дар назди мошин. марҳамат кунед, 07ро видеоро то охир тамошо кунед ки бениҳоят видеои хуб шагай. лайкҳоро фаромӯш накунед. 4 0
109 08 номерҳои дастии соҳибшанд. марҳамат занг бизанед, маълумоти бештари 07-ро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, мегузарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 ҳастад. соли баромадаш 1990 солай. Абиём моторш 0.6. дӯстони азиз, хулоса мотори 06 задагай. Коробкаш, механикаи, сӯзишварияш бензин ва газ. мошин документош бучага, мотор, коробки ходош ҳам 80%, 4 та балони 80% дорад. дискоҳои простой, нархаш 12500 сомонӣ. барои нарх хулоса дӯстони азиз занг назанед. нархи охирша гуфтагиаст соҳиби мошин солаш 90 сол, нархаш 12500 сомонӣ. 555 55 57 86 номерҳои ватсапшон дӯстони азиз. марҳамат кунед занг бизанед, маълумоти бештари 07-ро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, номерҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед, номерҳои ватсап ноам барои реклама кардан хона, мошин, замин, трактор, ягон техника дошта бошед. номерҳои ватсаби мо 911 32 43 44 метавонед дар ватсап муроҷиат кунед, сурат ва маълумот фароҳам кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. дӯстони азиз, шашумин 07-и фурӯши мо иам боз як 07-и тоза бародаро. соли баромадаш 2007 сол. абиём моторш 1.6 литр, коробка механик, сӯзишвориш танҳо бензин. мошин дӯстони азиз 4 та балони нав дорад, дискоҳои простой, 4 та электропакет, сентразамок, монитор дорад, тонировка дорад. дӯстони азиз, коробкаш механика дар ҳолати хуби техникӣ. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе, нархаш 31000 сомон мегӯяд. мошинчара бениҳоят хуб кардагай, рул гидравлика, коробкаш механика. мошина хай дӯстони азиз дидесен дар навор хел тоза. телефоно барои тамос 37 06 57 75. марҳамат кунед занг бизанед, маълумоти бештарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, 07-и навбатии мо соли баромадаш 2002 соле ки абиём моторш 0.6 литр, коробка механика, сӯзишворияш танҳо бензин, коробкаш механик. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи мошина дӯстони азиз 15000 сомонӣ мегӯяд. телефоно барои тамос хулоса дӯстони азиз 84 44 41 44. мошин як айб дорад дӯстони азиз, 4 та балони нав дорад. хулоса задни мосаш камтар гудид мекунад. соҳиби мошинам қайд кардагай. то 11 моҳаки 2024 сола документ дорад, краскаш кабуд, ҳолаташ хуб, мотору коробкаи ходош ҳамаш содан дӯстони азиз. номерои ватсапаш, номерои дастиш мондагаи, нархи мошин 15000 сомонӣ. боз шояд ки камтар дига савдо ҳам мешавад. занг бизанед, маълумоти бештари 07-ро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, мегузарем ба 07-и навбатиамон. соли баромадаш 1995 соле ки абиём моторш 1.6 литр, коробка механика, сӯзишворияш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри панҷакен, 4 та балони 80% дорад, краскаш сафед, ҳолаташ хуб. мошин хулоса дӯстони азиз аз ҷой заводид мешавад. соҳиби мошинам қайд кардагиай. нархи мошина 8000 сомон мегӯяд. документош бучидаган. номерҳои ватсапаш мондаган. марҳамат касоне ки 07-и арзон гуфтагӣ бинед, занг бизанед, маълумоти бештарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписатсия кунед. дастгири шумо пешаи мост. хулоса ҳамаи видео ки агар 1000 та ки лайк гирифт, боз дар видеои оянда иншоалло ки навори советскоро пешкаши шумо мегардонам. раҳмати калон барои дастгиритон. анаки боз як таҳдига 07-и арзонака гӯш кунед. дӯстони азиз, 07-и навбатиамон ки соли баромадаш 1996 солай. абиём моторш 1.4 литр, коробка механик, сӯзишворияш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри исфара. нархша дӯстони азиз 7000 сомон мегӯяд. хулоса нашоди маълумоташ уқа маълумоти правдаги нест. марҳамат дар номерҳо 41 21 занг бизанед, маълумоти бештарашон аз худашон пурсон шавед.
дӯстони азиз 12/07 фурӯши мо соли баромадаш 1993 сола ки объём мотораш 1,6 литр, коробка механикаи сӯзишворияш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. хулоса мошин дӯстони азиз то моҳи декабри соли 2024 сола документ дорад. краскаш сар, ҳолаташ беҳтарин. хулоса мошин дӯстони азиз нахаду заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. конкретни харидор бошед, боз савдои хуб ҳам мешавад. дӯстони азиз нархи мошина ҳозир 10,000 сомон мега. боз касоне ки конкретни харидор бошад, иншоалло ки арзони хуб ҳам мекунад. марҳамат дӯстон, харидорҳои конкретни замида номерои ватсапашон дигар 931 60 69 90. занг бизанед, маълумоти бештари 07 аз худи соҳибашон пурсон шавед. шеринар 10 дақиқа видеоро тамошо кардед, не ки лайкора намонед, бахилӣ накунед, шербачаҳо лайкора бизанед ва дар комментария бинависед ки чандум лайка монди. ҳатман дастгирӣ кунед, иншоалло ки аз ин канали Насим Теҷа фақат мошини арзонро дарёфт мекунед. раҳмати калон барои дастгириятон. дӯстони азиз 07 навбатиямон ки соли баромадаш 1999 солае. объёми моториш 1,5 литр, коробка механикаи сӯзишворияш бензин ва газ. мошини айни ҳол дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархи мошина 15000 сомон мега. дискҳои простой, 4 та баллони 80 фоиза дорад. краскаш кабуд, ҳолаташ хуб. мошин дӯстони азиз хулоса заводид мешавад дар ҳолати хуби техникаи. нархи мошина 15000 сомон мега. марҳамат кунед, краскашам хубай. телефоно бароятон аст 987 77 91 52. занг бизанед, маълумоти бештари 07 аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз 14/07 фурӯши мо ки соли баромадаш 2003 солае. объём моториш 1,6, коробка механикаи сӯзишворияш бошад бензин ва газ. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархаш 14000 сомон мега. хулоса дар кузоваш камтар кор дорад, краскаша ба камтарак. соли 2003 нашоди документош ҳеҷ гуфтагӣ нест. 4 та баллони 80 фоиза дорад. дискҳои простой, краскаш сафед. марҳамат кунед, нархи мошина 14000 сомон мега. боз камтар дигар савдо дорад. телефоно бароятон аст 918 99 96 93. занг бизанед, маълумоти бештари 07 аз худи соҳибашон дастрас намоед. шербачаҳо, ин охирон мошин мо ҳаст ки 07 15 та мошина барашон пешкаш кардем. аз ҳаматон хоҳиш мекунем пабратски дастгирӣ кунед. соли баромадаш 1984 солае. мошини 15 мо. объём моториш 1,6, коробка механикаи сӯзишворияш бензин ва газ. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 8000 сомон мега. телефоно барои тамос хай дӯстони азиз диресем дар навод чихелай. дар кузоваш кор дорад. 4 та дискҳои хулоса простой. нархиш 8000 сомон. телефоно барои тамос 501 83 73 03. занг бизанед, маълумоти бештарашонро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинро дошта бошед, мошин ё ин ки хона, замин мехоҳед ки дар канали мо дар реклама бонед, дар фурӯш шавад, марҳамат ки номерҳои ватсап мо 911 32 43 44. равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.